Салом алейкум, бародарҷон, ҳама касо салом хубен. Пеш ҳамин дора лайк, подписка кардаем. Ҳазор раҳмати калон. Як моҳ пеш буд, ки видео карда будам. Ҳозир хай бо мерем, иншалло, ки дар ин сайти Moneybird. Ссылкаи сайт дар таги видео мемонам, медорем, ҳама касо регистрация мекунем, корро сар мекунем, бародаро. Медорем дар ин аккаунт биржа Moneypoints омада, ҳозиражда 701 000 лимити якрӯза мешавад, дидесен монета. Чӣ кор мекунем? Хай обмен карда ҳисоб будам, асоба лимита нахезонда будам. Ҳозир хай гуфтам, бояд бихезонем 223 Moneypoints. Бародаро, ссылкаша дар таги видео мемонам, тарзи видео, тарзи регистрация кардан ба фикрам ҳаматон метавонед видеои пешинаро нигоҳ кунед. Ҳамаашро нишон додагием, чӣ хел регистрация кардан кора, чӣ фаҳмондагием, биржа Moneypoints чия, чо как. Ҳамаша дар видеои пешангӣ камтар чӣ кунем, мебинем ҳамаша. Чӣ кор мекунем, бародаро? Чӣ хеле ки дидесен, баланси биржевой лимит медорем 560 Moneypoints. Ду бор 5000-ша мехарем. Як бор, ду бор. Ду бор ята харем, ҳазораша. Тамом. Инҷа медорем. Чӣ хеле ки медонед, 701 000 буд, 701 000 буд, 712 000 шуд. Баъд гуфти апа, курсам ҳозир камтар поён меравад. Чӣ кор мекунем? Продать меҷиқем. Не, ҳамон курс кати фурӯхтем, дидед? 226-та Moneypoints шуд, дидесен? 226 Moneypoints и 226 рубл. Иншалло, ки гуфти апа, курс поён намеравад, ду дигар агар обмен карданда. Курс ҳозиражда 0,3181, бародаро. Курс хай гуфти апа, барои ҳозираро нормальный. 224, 223, 222 обмен кардесем, хай як Moneypoints отличаться намекунад. Инаме хел. Склад медорем, обмен карда будам недавно, бо хай продать мехоҳем, ежедневный бонус дора. Ежедневный бонусашро метавонем бидроем бигирем. Ҷой дора, ҷой рулетка дора. Одамое ки 5000 пополнить мекунанд, рулетка то метавад. Панҷ хел товшо медиҳанд. Гуфт апа, почти ҳамаи бисёри дар меояд тоҷиканд. Комрон дидесен, Зуҳриддин. Тоҷикоам бисёриаш. Умар, Баҳрамҷон. Димги аккаунт медорам, ду аккаунт дорам. Дар он аккаунтам, гуфти апа, лимит ман қабулиш намекунам. Ман обмен мекунам, ҷамъ мекунам, ҷамъ мекунам, ба вывод мекунам. Дар ин аккаунт важно нест лимит увеличить кардан накор. Гуфт апа, баста 40 Moneypoints. Инаме бародаро. Бисёриятон кати ма кор кардесем, яхе бародаро уже гуфти апа, хезондагии лимиташона. Бояд чига ки, бародаро, лимити дар комментария нависен, лимити шумо чанд ҳазор Moneypoints, чанд қа монета шдаги, инҷа монетатон чанд қа нишон медиҳад. Хай бо ман мехонам ҳамаша комментарияро, бо мебинем. Ҳозиража лимити ман, бародаро, 226-та Moneypoints, 712 000 монета. Ҳама дар хайр, дар паноҳи Худо бошед.